салом ба роғибони футболи тоҷик. нашри навбатии барномаи фатҳро дар такя ба рақобатҳои даври 20-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум манзуратон мегардонем. бозии маркази диққат дар даври 20-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум ин рақобати тимҳои сардори шаҳри Турсунзода ва саразми шаҳри Панҷакен буд ки дар майдони Талко арена баргузор шуд. ба он хотир бозии мазкур ба қатори рақобатҳои марказӣ шомил мегардид ки ҳоло мавқеи дастаи сардор дар ҷадвал воқеан ҷаззобияти баланди мавсими имсоларо ба вуҷуд овардааст. дастаи мазкур бо тими моҳири ёвон барои мавқеи дуюми ҷадвал мубориза мебарад ва то анҷоми мавсим бозиҳои на он қадар зиёд боқӣ мондааст. фосилаи имтиёзҳои миёни ҳардуи дастаҳо то даври 20-ум фақат як хол буд ки андак иштибоҳ метавонист ҳама чиро ба куллӣ тағйир бидиҳад. аз ин рӯ сардор дар муқобили Сарраз қариб ки иштибоҳ накард ва ғалабаи чоруми худро дар моҳи сентябр ба қайд гирифт. сараввал Меликмурод Абдусамадов аз масофаи дур тӯбро ба кунҷи дарвозаи Сарраз равон кард ва баъдан голи дуюм аз ҷониби Раҷаббек Хушвақтов ба ҳадаф расонида шуд. хулас ғалабаи чоруми дастаи сардор дар моҳи сентябр ва мухлисони ин даста умед бар он доранд ки сармураббии тим Муҳаммадҷон Ҳабибуллаев унвони беҳтарин мураббии моҳро аз ҷониби сарпарасти Лигаи футболи Тоҷикистон соҳиб мегардад. бозии марказии дигар ин рақобати дастаҳои сарҳадчии ноҳияи ҳамадонӣ ва парвози фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд буд. мусаллам аст ки дастаи парвоз имсол азми қавӣ дорад то қуллаи Лигаи Якумро фатҳ намояд. аз ин хотир дар бозиҳои охири худ кӯшиш мекунад дастаи мазкур ки ба иштибор камтар роҳ бидиҳанд. дар муқобили дастаи сарҳадчӣ ки дастаи парвоз аз шаҳри Хуҷанд ба ноҳияи ҳамадонӣ омода буд дар кулли оморҳо тавонист ки дастаи мизбонро шикаст бидиҳад. хулас дастаи парвоз ва дастаи сарҳадчӣ як бозии хеле ҳассосро ба роҳ монданд ва ҳисоби рақобат чанд бар чанд шуд. дар сюжаи омода кардаи ҳамкорнамон тамошо мекунем. дар даври 20-уми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Якуми мамлакат дастаи сарҳадчии ноҳияи ҳамадонӣ дар майдони худ бо дастаи пешсафи Лигаи Якум парвози фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Хуҷанд андари майдони рақобат шуданд. бозии мазкур барои ҳарду даста ҷиҳати беҳтар намудани мавқеи худ дар ҷадвали мусобиқот муҳим арзёбӣ мешуд. дидори мазкур бо бартарии дастаи сарҳадчӣ оғоз шуда соҳибони майдон имкон доштанд ки дар се ҳолат пешсафиро ба даст гирифта дар ҳисоби бозӣ ба пеш бароянд, аммо кӯшишҳои футболбозони хатти ҳамлаи дастаи сарҳадчӣ бенатиҷа анҷом ёфта дастаи ҳариф имкон надод ки рақибон ба задани гол шарафёб шаванд. голи нахусти бозии имрӯза бошад аз ҷониби футболбози хатти ҳамлаи дастаи парвоз Асадбек Ҷурабекзода зада шуд ки имконияти мазкур баъди ба ҳуҷум гузаштани дастаи меҳмонон аз тарафи рости майдон ба вуқӯъ пайваста. дар дақиқаи 21-уми майдондорӣ дастаи меҳмонон дар ҳисоби бозӣ пешсаф шуданд. дар дақиқаи 44-уми майдондорӣ бошад дар як ҳуҷуми созмондодаи дастаи сарҳадчӣ ҳамлавари канории даста Тоирҷон Баротов дар ҷаримагоҳи меҳмонон аз пой афтонида шуд, вале довари марказӣ ба идомаи бозӣ ишора карда амалкарди мазкурро аз рӯи қоида ҳисоб намуд. зимнан баъди ин ҳолат дар пайи як аксулҳуҷум дастаи парвоз боз ҳам аз тарафи рости майдон аз зарбаи ҷаримавӣ тӯбро вориди дарвозаи сарҳадчӣ намуд ки дар ин ҳолат хатти ҳимояи дастаи соҳибони майдон чандон дақиқ кори худро анҷом дода натавонистанд. голи мазкур дар дақиқаи изофашудаи нимаи аввал аз ҷониби ҳамлавари дастаи парвоз Алинур Ниёзбеков вориди дарвоза гардонида шуд ва ба ҳамин ин қисмати бозӣ ба анҷом расид. дар нимаи дуюми нерӯсанҷӣ боз ҳам дастаҳо як бозии ҷолибу диданиро нишон дода чанд маротиба имкон доштанд ки дар ҳисоби бозӣ пеш бароянд, вале имкониятҳои ба миён омада бенатиҷа анҷом ёфтанд. танҳо дар дақиқаи 61-уми майдондорӣ ҳамлавари ҷавону умедбахши кишвар Шаҳбон Наимов бо як гузариши зебо аз тарафи чапи майдон ба задани голи навбатӣ дар дидори имрӯза шарафёб шуда дастаи парвозро бо ҳисоби 3-0 пешсаф намуд. дар идомаи бозӣ ҳамлавари канории дастаи сарҳадчӣ Тоирҷон Баротов дар пайи як ҳуҷум тавонист ки голи ягонаи дастаашро дар дидори имрӯза ба самар расонида ҳамин тариқ ҳисоби бозиро 3-1 намояд. голи мазкур то андозае умеди мухлисону ҳаводорони дастаро барои ба даст овардани натиҷаи дилхоҳ бедор намуд, вале дар дақиқаи 81-уми майдондорӣ дар пайи як ҳуҷуми дастаи парвоз ҳимоятгари дастаи сарҳадчӣ иштибоҳан тӯбро вориди
гӯли дарвозаи худ зада ҳамин тариқ худголоро дар номи худ сабт кард. Бозии дастаи Парвоз пешсафи Лигаи Якуми мамлакат бо дастаи Сарҳачӣ дар даври 20-уми чемпионат бо пирӯзии меҳмонон бо ҳисоби 4-1 ба анҷом расида. Дастаи Парвоз боз ҳам ба дарёфти унвони қаҳрамонӣ дар ин мавсим наздик мешавад. Дастаи Сарҳачӣ бошад баъди ин бохт дар мавқеи ҳафтуми ҷадвали мусобиқот қарор гирифта то охири мавсим имкон дорад ки натиҷаи дилхоҳ ба даст оварда мавқеи худро дар миёни дастаҳои Лигаи Якуми мамлакат беҳтар намояд. аввалу дастаи Парвозро табрик мегӯем барои ғалабаш. хеле бозии хуб нишон доданд. Бозии ҳам аз ҷиҳати техникӣ, ҳам тактикӣ, ҳам аз ҳисоби дисциплина соз бозӣ карданд ва мо буд моментое ки буд, ҳолатое буд ки мо бояд ба гол анҷом медодем. Дар қисми аввал ҳам буданд, дар қисми дуюм ҳам буданд. хеле ки шумо шоҳид будед, ҳамлагаромон аз уда ин кор набаромаданд ва ҳам хеле гапе аст ки дар футбол агар гол назарни гол мезананд ва дастаи меҳмон ғалаба кард. раҳмат аввалинаш ки барои мухлисон дар ин рӯзи истироҳат омадан барои дастаи Сарҳачӣ мухлисӣ кардан. бозӣ мефтагӣ ҳаст ки барои дастаи Сарҳачӣ ҳам раҳмат ки хеле бозии хушрӯй нишон доданд ки мо ғалаба ба даст овардем. раҳмат барои бачаҳои моам ки ин бозиро буридем. вобаста ба тақвими хеле зишт дар бозиҳо баъзе рақобатҳо ба рӯзҳои дигар гузаронида мешаванд. аз ин хотир бозии дастаи Сомон ва Сардор аз даври гузашта дар миёнаи ҳафта сипарӣ гардид ва аз натиҷаи ин рақобат низ ҳамкорони мо сӯжаи махсус омода карданд. яке аз бозиҳои марказии даври 19-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои Лигаи Якум дар варзишгоҳи Хуррамшаҳри ноҳияи Данғара баргузор шуд ки ин бозӣ барои ҳарду даста ҷиҳати роҳ ёфтан ба сегонаи беҳтаринҳои ин мусобиқот муҳим арзёбӣ мегардид. дар қисмати аввали майдондории дастаҳо як бозии эҳтиёткорона нишон дода чандон ҳолатҳои хавфнокро созмон дода натавонистанд. ягона ҳуҷуми дастаи Сардор дар дақиқаи 35-уми майдондорӣ ба гол анҷом ёфт, вале голи мазкур аз ҳолати нобозӣ зада шуда бо ёрии кӯмакдовар довари марказӣ онро бекор кард. бозии ҷолибу диданиро мухлисон дар қисмати дуюми майдондорӣ тамошо карданд ки дар ин қисмати рақобат имкониятҳои голзанӣ барои ҳарду даста хеле зиёд созмон дода шуданд. ҳарчанд дар ин қисмати бозӣ имкониятҳои дастаи соҳибони майдон ва ҳам дастаи меҳмонон Сардори шаҳри Турсунзода хеле зиёд буд, вале то дақиқаи 80-уми бозӣ ҳеҷ яке аз ин дастаҳо натавонистанд ки тӯбро вориди дарвоза намоянд. дар пайи яке аз ҳуҷумҳо футболбозони хати ҳамлаи дастаи Сомон аз имконияти голзании худ истифода карда натавонистанд ва дар ин ҳолат шогирдони Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев зуд ба аксулҳуҷум гузашта дар дақиқаи 82-юми майдондорӣ ҳамлавари даста Хушвақтов Раҷаббек тӯбро вориди дарвозаи рақиб намуда дастаи худро дар ҳисоби бозӣ ба пеш баровард. баъди ин гол дастаи Сомон низ чанд маротиба имкон дошт ки ҳисобро на танҳо баробар кунад, балки дар ҳолати самаранок истифода бурдани имкониятҳо метавонист ки дар ҳисоби бозӣ ба пеш барояд, вале имкониятҳои созмон дода ба гол анҷом наёфтанд ва дастаи Сардор бо ҳисоби 1-0 бар дастаи Сомон ғолиб омада 3 имтиёз ба даст овард ва дар ҷадвали мусобиқа ба ҷои дуюм баромад. бозӣ бо дастаи Сардор имрӯз бозӣ хеле бозӣ вазмин буд. дастаи Сардор яке аз лидерони ҷадвали мусобиқа мебошад. аз сабабе ки бозингарони мо корти сурх доштанашон дар майдон иштирок накарданд. дидем ки вазъияти голзании мо хеле бисёр буд. вазъияти голзании худро истифода бурдан натавонистем. ҳариф вазъиятро истифода бурд. як гол ба дастаи мо зад, соҳиби 3 хол гашт. умуман пеш аз ҳама мехостам тамоми мухлисони дастаро, бозингарон, роҳбарияти даста, сарпарастони дастаро бо ин ғалаба яке ғалабаҳои муҳим буд дар мавсими имсола, барои он ки баъди ғалаба дастаи мо тавонист ки ба ҷои дуюм барояд ва як ду холам бошад. аз дастаи моҳӣ пешсаф шудем ва бори аввал аст ки соли дуюм аст ки даста баромад мекунад ва мо имрӯз чунин натиҷа гирифтем ва боварӣ дорам ки дар бозии оянда ҳам бачаҳо бо бозӣ хуб нишон медиҳанд, барои он ки дар ҳайати даста бозингароне ҳастанд ки дар ҷоми ҷаҳон ҳам иштирок карданд. агар бигем хато намекунем, ибрагим зокиров, шарифбек раҳматов бозингароне ҳастанд ки дар амрико дар бозии ҷавонон дар ҷоми ҷаҳон иштирок кард. умуман даста дар ҳайат даста бисёр бозингарони болаёқат зиёданд. хеле ки дар хати муҳофизат мо мисол бозингари Абдусамад ки дастаи
ҷавонони кишварро дар бозии ҷоми ҷаҳон имсол муаррифӣ мекунанд ва баъдан аминро гуфтаниам дар бораи бозӣ ки аз аввали бозӣ агар шумо аҳамият дода бошед мо ҳама вақт дар ҳуҷум будем барои мо фақат барои 3 хол ба ин майдон баромада будем ва бозигарон ки дар назди мо вазифа гузошта будем сарбаландона аз ин вазифае ки мо мондем баромаданд ва бори дигар тамоми мухлисонро табрик мегӯям. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба натиҷаи рақобатҳои дигари даври 20-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум. дастаи ваҳдат дар майдони худ аз ҷониби дастаи рангон бо ҳисоби 6-1 шикаст хӯрд. дастаи исфара бошад дар муқобили дастаи сомон дар ниҳоят ғалаба ба даст овард ва яке аз дастаҳои муддаӣ дар аввали мавсимро бо ҳисоби 4-3 мағлуб кард. дастаи сарои камар бошад дар майдони худ дастаи масчоро бо ҳисоби 3-1 шикаст дод ва мавқеи худро дар ҷои чоруми ҷадвали мусобиқа боз ҳам мустаҳкамтар намуд. дастаи шодмон бошад дар майдони худ тавонист ки дастаи норагро бо ҳисоби 3-0 шикаст бидиҳад. дастаи моҳир чӣ гуна ки дар боло ишора кардем дастаи душанберо бо ҳисоби 4-2 мағлуб кард ва дастаи сарҳадчӣ бошад дар майдони худ аз ҷониби дастаи парвоз бо ҳисоби 4-1 дучори шикаст гардид. дастаи сардор бошад дар муқобили дастаи саравз чӣ гуна дар боло ишора кардем бо ҳисоби 2-0 ғалаба ба даст овард. акнун назар мекунем ба мавқеи дастаҳо дар ҷадвали умумии чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум. дастаи парвоз ҳамоно дар мавқеи аввал ҷойгир аст ва шумораи имтиёзҳои худро дар бозии охир ба 52 расонид. баъди ӯ дастаи сардор дар мавқеи дуюм эстад бо 45 имтиёз ва моҳири ёвон бошад акнун дар ду даври охир ба мавқеи сеюм фаромад ва ҳоло дастаи мазкур 43 имтиёз дорад. дастаи сарои камар бошад 38 имтиёз ва мавқеи чоруми ҷадвалро моли худ кардааст. дар таҳхонаи ҷадвал бошад дастаи саравз бо 10 имтиёз мавқеи 12 ва дастаи ваҳдат бошад бо 9 имтиёз мавқеи 13-ро ишғол карданд. бозиҳои ояндаи рақобатҳои даври 21-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум ба таври зайл сурат мегиранд. дастаи шодмон дар майдони худ дастаи ваҳдатро интизор аст ва дастаи норак бошад дар муқобили дастаи сарҳадчӣ бозӣ мекунад ва парвози душанбе як бозии марказӣ як бозии хеле мушкилро дар муқобили моҳир интизор аст. хуб душанбе бошад дар майдони худ дастаи сарои камарро интизор аст ва масчов бошад бозии хеле мушкил дар муқобили дастаи сардори шаҳри турсунзода дорад. дастаи саравз бошад дар майдони худ бо дастаи исфара мубориза мебарад ва сомони данғара бошад дар муқобили рангон. ин нашри навбатии барномаи фард буд ки онро ман фирдавси хурсанд бароятон шарҳу тавзеҳ додам. то нашри навбатӣ пирӯзу поянда бошед.